бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. албатта бори аввал нест ки Жириновский дар ин мавзӯъ суҳбат мекунад ва борҳо боиси вокуниши кишварҳои дигар шудааст. аз он ҷумла қаблан ҳам дар бораи раҳбарияти Тоҷикистон ҳарфҳои носазое зада буд ки мутаассифона вокуниши ҷиддӣ нашуд ва баъзеҳо бар ин назаранд ки Жириновский як сиёсатмадори чандон солимақл нест ва ҳарзагӯ ҳаст. ҳар чи дар забонаш омад мегӯяд, бинобар ин набояд аҳамият дод. вале Жириновскийро бояд аз нигоҳи як сиёсатмадор муносибат кард, чун ӯ вакили думаи давлатӣ ҳаст ва раиси яке аз ҳизбҳои парлумонӣ ҳаст ва метавон гуфт ки нигоҳи Жириновский нигоҳи як қишре аз ҷомеаи Русия ҳаст. мутаассифона имрӯз дар Русия ки як кишвари нисбатан демократӣ ҳаст, дар он ҷо фаъолияти ҳама гуна ҳизбу ҳаракатҳо ҷоиз аст. аз он ҷумла ҳизбу ҳаракатҳо ва гурӯҳҳое ки дидгоҳи шовинистӣ ва нажодпарастӣ ҳам доранд дар он кишвар ҳаст. албатта дидгоҳи Жириновский дидгоҳи расмии мақомоти Русия нест, вале нуқтаи назари як қисме аз интихобкунандагони Русия ҳаст. бинобар ҳамин назари мо ин аст ки бояд вокуниши ҷиддӣ бошад ва дуруст карданд мақомоти расмии Қазоқистон ва Қирғизистон ки чун як вокуниш нишон доданд. ҳатто кор метавонад то ба дараҷаи он бирасад ки Жириновский ба ин кишварҳо мамнуъулвуруд шавад. аслан Жириновский Владимир Вольфович ин яке аз чеҳраҳои дар сиёсат дар нохунакшинохтаи Федератсияи Русия аст ва дар ҳар ҳолате ки дар ини он ҳамун ҳудудҳое ки собиқ иттиҳоди шӯравӣ буд ё ки манфиати кишвари Русия дар оҷа буд, дар ҳамин лаҳзаҳо ӯ яке пайдо мешаваду, лекин барои фаҳмидани мақсаду мароми ӯ бисёре аз тамошобинон, шунавандаҳо, умуман электорати на танҳо Русия, балки арсаи байналмилалиро роҳгӯ меандозад.